ҳамин гуна QR рамзҳо аллакай дар тамоми нуқтаҳои калони савдо ва марказҳои хизматрасонӣ дар шаҳри Панҷакен насб гардиданд. мутахассисон мегӯянд ки яке аз шеваи осони пардохт кардани нархи хизматрасонӣ ва ё маблағи харид ба тариқи ғайринақдӣ ҳамин гуна рамзҳост ва ташкилу роҳандозии фаъолияти ин шева барои ҷорисозии ҳарчи зудтари пардохти ғайринақдӣ кӯмаки хуб мерасонад. аммо дар ин баробар аллакай амонатбонк ба марказу мағозаву дигар муассисаҳои хизматрасонӣ посттерминалҳоро ҳам дастрас намуда ва фаъол кардааст, то шаҳрвандон тавонанд ки ба ҳар шевае ки барояшон осону қулай аст ҳаққи хизматрасониву дигар пардохтҳои ҳатмиро ба тариқи ғайринақдӣ пардохт кунанд. шумораи посттерминалҳо ба 34 адад баробар шудааст ва дар тамоми марказҳои савдо ва нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва ғайра QR рамзҳо ва посттерминалҳо насб карда шуданд. аз тарафи кормандони филиал гурӯҳи корӣ ташкил намудем ки ҳама рӯза дар байни аҳолӣ барои насб намудан дар телефонҳои мизоҷон ва тарзи истифодабарӣ ба амонат мобайл корбарӣ карда истоданд, то ки мизоҷони мо бехарҷи дуюмдараҷа, яъне бероҳгиро ё дигар хароҷотҳо дар дохили хона пардохтҳои ҳатмиро пардохт намоянд. олдонҳо мегӯянд ки ҷорисозии пурраи пардохти низоми ғайринақдӣ манфиатҳои зиёд дорад ки дар маҷмӯъ ҳамагии он ба рушди иқтисоди миллӣ ва ғанӣ гардидани буҷаи давлат таъсир хоҳад расонд. аз ин рӯ тамоми кӯшиш ба харҷ дода шуда истодааст, то санаи муайян гардида низоми мазкур дар саросари мамлакат ҷорӣ гардад. дар ҳамин доира кормандони филиали амонатбонк дар шаҳри Панҷакен дар баробари насби посттерминалҳо ва QR рамзҳои махсуси пардохтӣ ҳамчунин бо аҳолӣ корбариро ҷойно карда ва барои онҳо афзалиятҳои ин низомро ҳамаҷониба мефаҳмонанд. натиҷа ин аст ки аллакай дорандагони кортҳои пардохтӣ дар филиал до ба 48 000 нафар расида ва ҳамарӯза афзоиш ёфта истодааст. дар ин баробар иқдоми тақсими корти ройгони фарогир дар шаҳри Панҷакен низ татбиқ гардида истодааст ки ин тасмим ҳам дар ҳоли гузаштан ба низоми пардохти ғайринақдӣ чораандешии саривақтӣ ва муҳим арзёбе мегардад, хусусан дастрассозии чунин кортҳо ба аҳолии минтақаҳои дурдаст. нуқта ва марказҳои хизматрасонӣ ҳам дар тамоми ҷамоату деҳоти шаҳр бо инфраструктураи зарурӣ барои корбарӣ бо низоми ғайринақдӣ таъмин карда шуда истодааст ки ин раванд корро дар самти қабули пардохтҳои ғайринақдӣ осону мувофиқ хоҳад кард. дар маҷмӯъ тамоми воситаву шеваҳои корие ки барои пардохти ғайринақдӣ заруру муассир аст дар шаҳр ҷорӣ гардида истодаанд, то аҳолӣ бемушкилӣ тавонанд ки оянда дар доираи талаботҳои низоми ғайринақдӣ хариду фурӯш намоянд, андоз пардохт кунанд, ҳаққи хизматрасониро ба муайяссар расонанд ва ё дар маҷмӯъ пардохтҳои ҳатмиро бо доштани танҳо як корт ва ё барномаи махсуси мобилии бонкӣ ба тариқи ғайринақдӣ пардохт созанд.